Ина бобои ҳоҷи Боймурод да. Бо ина ҷома пӯшондан, ҷома. Ана ми келин шида рафтага Тоҷикистони мо. Энди шуна ёфта. Ҳайҷа шуна ёфтага. Хай бачаҳои тоҷика дида ина ошиқ шида рафта. Хай насиб. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу ба кулли мардуми ғариб. Ман ширкати Муҳиддина тавсия метавам. Чӣ тавре ки ҳар яке шумо медонед, мо солҳои зиёда, тӯли 5-10 сол мешавад, ки мо ҳам бародарро реклама мекунем. Ягон шикоят шидагӣ нест. Бозам мошинои наву замонавӣ харидиянд. Ина марҳамат кунед, ина рақамошон, марҳамат занг бизанед. Дар хизмати шумо аст ширкати Муҳиддин барои гузаштани сарҳад, барои гузаштани граница. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Худованд ёру мададгортон. Худо дуо мекунем, ки соқу саломат ба ватана бар бигарден, ба пеши зану фарзандотона. Сарбаланд бошед, мардуми ғариб, Худо нигоҳботон. Ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. Салому алайкум, дӯстони азиз. Бо ҳамроҳи падарам ҳоҷи Боймурод, ҷанои узбекиш ина пешвоз гирифтест. Наверои узбекиш. Yaxshi keldinglarmi? Муборак шавед. هر یک بنده مومن رنگ ما رفته حج کرد به خانه خدا، هر یک آدم مراد مقصد برسانه پروردگار همه سرساله. Муборак шавед. Voy, bolada o'zi. Payg'ambarni olish kerak, o'zi. Elini qovay qadam etdi, hammasi. Yavash. میدونم سر هم فقط Hoji buva chiqib monda nashud muborak shavad, muborak shavad. Nasib kunat. Bitta rasmga tushaylik. Sizlar orqaga turinglar. Biz orqaga turamiz. Shuni. Sizlarda yorug' o'tishi kerak. Yo'q, ko'rinmaydi uncha. Xola, siz orqaga turasizmi? Yo'q, yo'q, Do'stmurod endi. Keng, oy o'tiring chetga. Do'stmurod. Oy, keng, yanga. Yo'q, yo'q, yo'q. Shuni, shuni. Mana yaqinroqdan. Rost bersin. Yaqindan. Yo'q, man bitta qo'yib qoldi. Ha, faqat orqaga o'tirasiz. Yo'q, siz o'zsiz mana shu ana yamni tushadi-da. Uzoq bo'lib ketadi judayam. 1 2 3. Bir oldi hamma. Bo'ldimi? Молодец. Хайна, бародарои азиз, диден, фарҳанги мардуми Ҷумҳурии Ӯзбекистон ранги фарҳанги хумон, ранги Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ина, бародаро, пешвоз гирифтанд бобои ҳоҷи Боймурода. Мо ҳар ки хурсандам шидем. Хайна, ҷанои падаромон, мақсад ки, рости гап, чандин сола мо фақат мешунидем, ки ҳамхел хеш табор дорем, ҳамхел хеш таборҳо ҳастанд. Ина, шукри Худо, рӯзе шуд, ки омадем, дидорбинӣ кардем. Ина. Мебарем Ӯзбекистон шаҳра тамошо. Худо нигаҳбон. Ина, ассалому алайкум, инҷа да хешу таборҳои авлодои ӯзбекистони мо. Анами модаре, ки мебинед, хай, холаҷонум, Rahmat. Анами модаре, ки мебинед, Rahmat. Анами келиншида рафтага тоҷикистони мо. Endi shuni yo'qda. Ҳайҷа шу наёфтага. Хай, бачаҳои тоҷика дида, ина ошиқ шуда рафта. Хай, насибу тақдир аю. То охири шепkadan attolisam ya. Хай, ака, насибда чизе бошад, насибда чизе бошад. Хай, сарбаланд бошед. Shu digimni. Сарбаланд бошед, Худо нигаҳбонтон бошад. Bu bachcha qilgan oxir. Ини биё, дуо кун. Ilohi, chi niyati bo'lsa, ijobat shavad. Омин. Yuzlaring yorug' bo'lsin, martabalaring ulug' bo'lsin. Allohim hamisha bo'llasin, Xudoyo. Birini biridan kam qilmasin, ilohi, kelasi yillarga suyunchiga kelgin. Allohu akbar. Xotinim o'g'il shu sevinchi bu ilohi. Ҳазор раҳмат. Hasan Husan Hazor. bersin, Xudoyo, Hasan Husan. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Ana shuni ber, kiygizib qo'y bolam. Ha, endi Mana Ana ma. Tuzni katta. Ман ҳазор раҳмат мегӯм, ки хеле моро нону намак доданд, меҳмондорӣ кард. Ҳазор раҳмат барои нону намакҳо, барои меҳмон. Хайр, Худо худаш нигаҳбони ҳама шава, иншолло, ки Ilohi, ilohi. шуморо бо мо дар Тоҷикистон нигоҳ мекунем, бо биёен шумо Тоҷикистон, Худо хоҳад. Худо нигаҳбонтон, Худо нигаҳбонтон. Хоб, майли, ангаҷон. Hayır, bu bu değil. Aslında. Ина, бобои ҳоҷи Боймурода ина ҷома пӯшондан, ҷома. Bu Cano'yu ҷанои ӯзбекӣ. Э, зинда бошӣ. Parvardigar برکت بده همیشه وقت باشه دماغ شاد باشه. Омин. خالی جهان باشه، همیشه در همه همه خیلی در روز صدقه و سلامتی نگاه دارفته خدا مغفر ولی والده بر استاد و زینت مامان من مسلمان انا کامل دواد برام في در زمان جلو البركة يا قجا. ربنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمت یا رحمت. همیشه وقت خوش باش، دماغتون باشم مالک تنگی امانی و سری و پوری هر یک بنده من در امان خدا باشه. Аллоҳу акбар. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat. Э, зинда бош. Бовар мекунед, дӯсто, ҳама вақтшда мегуфтанд, байни Ӯзбекистону Тоҷикистон ака-уко. Ина на бовар кардем, ки ака-уко буданд дар ҳақиқат. Зинда бошед, мо миннатдор, мо хурсанд. Ҳазор раҳмат, аз замин то осмона миннатдор шудем. Зинда бошед, зинда бошед. Ина баъд ай бигем 25-30 сол ина хешу таборо ҳама якдигариша ёфта, ина ҳама каса сарҷам, сарбаланду хонобод бошед. Худо нигаҳбонтон.